Ну что, гости, деньги свои доставайте. За гостиницу платить надо. Дар дилам танҳо як савол буд: чаро зиндагӣ ин қадар сахт аст? Худоро шукр, ин бор наҷот ёфтем. Ногаҳон садои гирья баланд шуд. Зане фарёд мезад, ки кӯдакам дар дохил монд. Он лаҳза фарзанди худам ба пеши назарам омад. Дигар дар бораи худ фикр накардам. Эҳтиёт бош, додар. Сатили обро ба сарам рехтам. Дилам метапид, аммо тарсро фурӯ бурдам. Ба даруни бино даромадам. Дуди сабук, сукут. Кӯдакро дидам, чашмонаш пур аз тарс буд. Ӯро баробар доштам, ба берун баромадам. Спасибо. Спасибо вам. Спасибо вам. Вы спасли моего сына. Я вам обязан. Это человеческий долг. Где вы работаете? Если нужна работа, приходите ко мне, я помогу. Мы сейчас без работы. Если у вас найдется место, мы были бы очень благодарны. Завтра приходите ко мне. Начнете работать. Вот мой номер. Спасибо вам.